Салом алейкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали мои, канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро гоҳи фурӯшай, гоҳи чорнипёстр, гусола дора, гусолаш ғиноҷин, ҳам пародаи хичон, чорнипёстр тоза. Бардар мега саҳар бега гоҳ 10 литр шир ба 15 литр шир ба гарантӣ. 15 литр шир ба гарантӣ мета мега, ба гарантӣ. Мақсад мо ҷавоб мегем мега барои шириш. Айнаор наброем, подписаться, лайка биҷақен, дастгири шумои пешраи мост. Ҳамин ҷӯшиданаш ҳамаша мода нишон мета бардаро. Ина синаша дидем бардаро. Ҳамира мекаш як. Ина бардаро дидесен раҳ гаштиша бибиненеш. Гоҳ чулоқ нест, ина шир синаша бинен. Ина бардаро дидесен бениҳоят гоҳи зурай. бардаро зимоира ҷӯшиданша нишон метем. Ина як гусолакша я бор хишру тамош кунем. Ина бардаро гусола. Ина гусолакш тоза пародаи хичон. Бениҳоят ғиноҷинча, ғиноҷинчакай, чорнипёстри тоза. Воам чӯ париш нормалия. Ҳозир бардар меҷӯша сати дорди. Буҷуш биё. Улумшка. Бардар меҷӯша бибинем. Ина бардар ҷӯшидаста. Кампазанели гоҳ зур меҷӯшида. О, вайша буҷушум. О, чӯчушам, ҳар чӯчуша буҷуш. Ҳама шуяй. Ҳар чӯчуша буҷуш. Ина бардар ҳар чӯчуша ҷӯшидаста. Шириш тозая. Эҳо, 14 рӯза ширшати. Ина бардаро ширша диди? Буҷуши сатил намебара ширира, оз бегашта вақти ҷӯшидан шавиди. Короче, саҳар бега 15 литр шир ба гарантӣ, а? Ба гарантӣ гусолакшам бо мехира. Нарх шавиди. Бардаро нархира чанд сум мегӣ? 19000 бо муомила мекунем. 19000 сомон бо арзон меша мега, бо даставка дора мега. Ина бардаро бениҳоят гоҳи хуба. Як буҷушаш аҳла. Ина гусолакш. номерои телефони кира мон? Худут ҳайша. номерои телефони ма бардаро 911 21 72 21. Бардар рости кор дорад. Савдо мекунад, ҳамин ҳисоб мега ма бекор нест мега. номерои телефони хитамон мега, ма наметавонам мега. Мақсад сезони идай мега савдо бениҳоят пешин прай мега бардошта наметавонам мега. номерои хитамон гарантия айтем мегирам бардар. Мақсад магазин да савдо мекунам мега. Гарантия метия камера. Худут 15 та ширда бардар ҷавоб мегӯ мега. Бардар макати савдо мекунанд, гарантия худут мегиранд. Ина бардаро гуфтесае ки мақсад хита занг мезананд, савдо та бикунанд, биён айма гарантия хона мегирам. Эва иншаллоҳ кадом бигар раҳмон мега гол камли надора худофа. нархиш 19000 сомон бо арзон мешава. муомила дора. 15 литр шир ба гарантӣ. ҳамеша дастгирӣ фаромӯш накунед, подписаться, лайк меҷақем, дастгири шумои пешраи мост. То навори оянда худо нигаҳбонатон, комментарҳои хуб нависем бардаро. мо ҳар рӯз бо шумо дар наворои нав мепартоем. худо нигаҳбонатон бардаро. Як бор дига синаша ма шумо дар шомдон бардаро инаде. ина бардаро дидесин. чӯчӯшам базебай, гоҳи хичам гоҳи хуба. осонҷӯшай мега. хонаи хита шир хӯрдагӣ ёх бардара. Чанд рӯза шир гусола? 14 рӯза. 14 рӯза. Филаш тоза шуда мақсад.